Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, санбоем, стал... Салом, бачаҳои мардами тоҷик, мардами ғариб. Инами қурутови имрӯза мекунем фақат барои шумо. Фатири қат-қат қурутови настаяши бигем мешавада. Настаяши қурутова чихе кадан дар кор. Наме ма ягон каса ётем. Просто ма мегум ки амхели кадан метонам ма шахсан. Фатири қат-қата дидем? Дуртар. Бас. Фатири қат-қата дидем бародарон. Фатири қат-қата мегирем майда резаш мекунем. Қат-қата всё хуб мешавад ман қат-қатша. Дар ин шаҳри Екатеринбург ятиша нағз мебинам ки тамоми чиз ҳаст. Ай фатири қат-қат саркадагӣ то гӯшти ҳалол то қурут хай барои одамои нозкаш ҳатто нос ҳастай. Барои ин бародарони азиз, ака ман носа реклама намекунам. Рости гап ҳамаи фатир, қаймоқ, шири хонагӣ, тухми хонагӣ бародаро дар қишлоқ зиндагӣ мекунанд. Ҳамин чизоро мо заказ мекунем миёрон. Фатирш не фатирш ҳастай дар ҳамин ҷо. Бародарони азиз, ин қурутов барои шумо. Тамошо кунем кадоми хоҳишмандай дар хонаш бикуна. Бия марҳамат аз Таганскирият. На хеле фатир бихара. Не фатиро дар Таганскирият тамоми чиз ҳаст бародаро. Чизе ки мефуротон пистами ғулинг, писта, чормағз, мағз, чӣ чизе ки ай Тоҷикистон шумо дар маъқулай ку марҳамат ҳастай бародаро. Биен марҳамат Таганскирият сурох кунед. Айгиҷо фатир бигирем, айгиҷо чака бигирем, айгиҷо тухми хонагӣ бигирем. Ҳамаш ҳаст бародаро. Боз ма як бародарони азиз, мо чакара духкашак надорем, байнаи духшакашаем. Шумо мегӯед ки аввал дуға мекарди бародар, баъд нона. Рости гаптон дуруст аст. Яке хаймо бои хелшапапро бит ки гуфтем чӣ мешавад. Ана бародарони азиз, боз мо дар инҷо чӣ дорем ба ғайри чака, пиёз. Ана яй настаяши қурутов. Кадоми бародароне ки дидааст қурутова, қурут ҳаст дар Таганскирият, марҳамат бием бихарем. Касе дидааст қурутова қадри шакарҳо депутат накунад. Қурутов ягон намуд ба ғайри зелен, ягон намуд бодринг, помидор, ягон чӣ дига надора. Агар хоҳем камтар зелен дабайтиш мекунем. Тамом. Ана пиёза ки мондем, равған мемонам, онаҷа равған кардем. Сковородкада кардам бисёр мечошам. Барои ҳамин якем бародаро. Ана ира меган қурутов. Ана иши қурутов бародарони азиз, агар ба шумо маъқул шуша бо иштиёитон. Саломат, хуш омадед. Класса фаромӯш накунем, видеоро поделиться кунем, бародаро бибинанд, биёян аз Таганскирият фатир бихаранд. Ана фатир бихаранд, бахшона қурутов кунанд. Саломат бош бародарони азиз. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. рои накунанд. Ютуба. Я чиз дига нагуфта намонам, унам ҷа дайкоя. Айҷа уқасоз намебини, подписация навистага, ҳава я меҷиқи, ай параша зангулача мебури. Я борига ура меҷиқи, роз даста эси мебирем ҷа я лайкай куни халия. Меҷиқиша меша вот.